Салом дӯстони азиз, худо нигаҳбони ҳар як қадами шумо бошад. Мо ҳар рӯза ҳаракат мекунем, ки каме бошад дар мардуми мусалмон, хусусан мардуми тоҷики худмо дар шаҳрҳои Москва ва Россия, дар тамоми ҷо як кӯмаке бирасонем ба ҳар гуна. Ба он хотир дӯстон, ҳозир як бародаре ки мемонемаш, Каримов Умедҷон, ки моҳи марти 2022 гум шудагиай, мо монда будем. Я хоҳиш мекунам бародарои азиз, ҳамин видеоро паҳн кунед. Акай Каримҷон, аз шумо хоҳиш карда мешавад ба хотири Аллоҳ, ки дар ҷое бошед занг бизан ба аҳли байтона, ба хонагиётона занг бизан. Беҳад ташвишам бародаро, аз мо хоҳиш кардан ба хотири Аллоҳ, мо ба хотири Аллоҳ пафтор ҳамин мондем дӯстон. Видео дароз нест, хоҳиш мекунам ҳамя бимонед. Баъд масъалаи рекламҳое ки мекунем, масъалаи ҳар чӣ мекунем ба хотири пешрафти ҷомеаи худмо, мардуми мусалмони тоҷики худмо, ки шумо ҳуй шаванд, ки алҳамдулиллоҳ метонистем бурам дар шаҳрҳои ғарибӣ масъалаи мисол бизнесҳоро бурдан, ҳамаи роҳ бошад. Хоҳароро мемонем, яъне ки бонувони худмо, занҳои худмо хеле балояқатанд масъалаи ҳамин ҳама тарафа иншоалло каме поддержка дар кор даваё. Ман он рӯз якта хоҳарчара монда будам масъалаи реклама, ба ҷои як гапзании хуб мақсад камкам ғам метиҳ. Бачаҳо, аз худо битарсе, эҳтиёт боше. Хоҳарои худмо мехоҳанд соҳаи бизнеса пеш баранд. Боз баъди бо мемонем ятайга, хоҳиш мекунам суҳбат кунед аз бобоҷон, нашудаш бо скидка мекуна. Худо нигаҳдор дӯстони азиз, хоҳиш мекунам видеоро ба хотири худо паҳн кунед. Ҳар чӣ мекунем ба хотири худо, ки чӣ хел мефаҳмам фаҳмида гирад. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Тағои чӣ хел фитабочка? Аллоҳи меҳрубон созам, гармӣ додесаем иншоалло. Беҳтарин. Тайёр кесем худмон барои ҳиҷома кардан. Машааллоҳ. Аз суннатҳои пайғамбар. Машааллоҳ. Марҳамат кунед бародаро, иншоалло биёед дар хизмати тағоимон меҳмон имрӯз дукони мо. Инҷа хонаи худо тарафа нишон метиҳем. Инҷа ҷоям ҳар вақта. Салому алайкум. Чӣ хеле бародаро? Гарм шудесем хи? На бародаро омадиян меҳмонӣ да. Биё иншоалло дар хизматем. Бачаҳои ғариба чӣ тавсия медиҳем? Бачаҳо онҷо биёянд, набиёянд, чӣ кунанд? Акам бародаро дурун да. Ҳамё ҳеҷ тавсия натан, чӣ гуфтан метавонед дар пишти экран? Биёянд, ки халқ чун бинанд, бо хар беҳтарин мешавад, ки ра дар видео гуфтан намешавад, ра худро бад мешавад. Салому алайкум. Чӣ хеле бачаҳо фитабочка? Ва алайкум салом. Аҷоибот ба худо супер буда. Машааллоҳ. Ина бародаро омадиян. Акиё меҳмонанда. На ки клиент неву меҳмон, меҳмонани бародарон. Бачаҳо биён ба худо барои саломатӣ беҳтаринанд. Машааллоҳ. Биё ина марҳамат кунед. Мо нав якум бор омадем, ба худо нормал худо чистур мекунем. Беҳтарин ака. Тарафа нишон метиҳ. Инҷа хай бой рафтест. Аз аввал писар ки банкор парадиста. У кара гирифта будам, наромад, ғавса гуфтам. Не созам. Баромад, Айн пой ман мекафа барои чӣ? Тай по? О. Чӣ хеле созен ака? Созис кардесен хи? Чӣ хеле ака Абдулазиз? Машоаллоҳ. Баъзе ҳазратҳо мегуфтанд кайф мекунӣ, кайф. Салом дӯстони азиз, худо нигаҳбонту бошад. Ростиз масъалаи авиабилет мо реклама мекунем, баъзеҳо меранҷӣ, хафа мешӣ. Яъне и хушбахтӣ, яъне хушҳолӣ мо бояд бошад дар масъалаи реклама ва мардуми тоҷики худмон дар бизнес гузаштан. Ман рӯз номрои хоҳарам мондум, масъалаи Авиабилет хеле бачаҳо занг задан, хаяк худам медонем, ки духтар бигӯй, баъд баъзеҳо омада назар дорум, гапи чапи зиёд мезананд, ғам метиҳанд, билетам дар корш набоша. Хулоса, аз ин ки хоҳиш мекунам, рақамҳоро мемонам. Дар масъалаи билет аз шумо хоҳиш, дар ватсап бисёр занг бизанед, дар ватсап нависе. Билетҳои арзон ба тамоми шаҳрҳо, ина рақамҳо дар рӯи экран. Дӯстони худмонанд, бародарону хоҳарони худмонанд. Ҳар як кадим мо зиндагӣ дорем, хоҳару апа дорем, бояд ҳурмати иззат кунем. Занг заде аз номи Бобоҷон 88. Ҳама период раҳмат барои хизматоту, барои дастгириётон. Ҳама занг зади, ҳам билета пурс, тамом, фалон числа, фалон числа гирифтанӣ бошӣ, дар ҳақиқатан бигӣ. Хуб, дӯстони меҳрубон, худо нигаҳдор ту. Занг мезанем, боз мегӯм, бародарону хоҳарони худмонанд. Ман хурсанд мешавам, ки модарҳои мо, хоҳарҳои мо, духтарҳои мо чунин лаёқатҳо доранд. Салому алайкум ва раҳматулло.